салом алайкум, рӯзи ҳамагӣ бахайр. Фурсати корие ки имрӯз мехоҳам барои шумо бигӯям дар худи Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, сафоратхонаи Амрико. Эълонияи кор мондагӣ ҳастай, оператор дар коршонай. Операторе ки корҳои изофияам даво ҳастай, ба монанди системаи даромаду баромада гирён мекардаги одам ва истиқбол мегирифтани меҳмонҳо ва инчунин уҳдадор ва масъули даромадгоҳи ҳамун сафоратхонаи Америка мешавад. ва таҷрубаву хибраи яксолина кор дар корҳои офисӣ ё корҳои мактабӣ дошта бошад шахсе ки тақдим мекунад дар ин вазифа. забонҳое ки лозимаи забонҳои англисӣ, хондану навиштану гап задан бояд дар марҳилаи севумӣ бошад, яъне ки марҳилае ки битона хондану навиштану гап задани озод дошта бошад. Инчунин забони русиям ҳамчунин талабгор аст ва инчунин забони тоҷикинам. Дар ҳар се инҳо чӣ мекунад, ҳатто экзаменам метавонад месипорӣ ҳангоме ки дар ин кор вазифа худта тақдим мекунӣ. Документҳое ки талаб мекунанд, ин документҳо танҳо копияи паспорт аст ва маълумоти олие ки агар дошта бошӣ, фарқ надорад мактаби миёна ё ки донишгоҳа. Ба ҳар ҳол танҳо чизе ки лозимае ҳозир тақдим намудани шумо ҳастае. Фарқ надорад ки мард боша ё ки зан боша, иш мушкила нест. Ҳатто паспорти хориҷӣ ҳам дошта боша, шахси хориҷ ҳам метавонад ки дар ин кор тақдим кунад, агар ки забони тоҷикиро хуб бидонаву тамоми шартҳое ки инҳо талаб мекунанд ба ҷо оварда битонад. ва инчунин масъалаи ҳама муҳимаш ин ҳам ҳамун маоши корӣ ҳастай. Инҳо аввалин ақдномае ки қати шумо мекунанд, ин муддати 6 моҳай ва дар тӯли ҳафта 40 соат бояд кор бикунӣ қатишон. Пас аз 6 моҳ метавонанд ки мебинанд, агар бихоҳанд қатиту контракта идома метаҳанд ё ин ки шартномаро ибтол мекунанд, дигар касе қабул мекунанд. ва маошеро ки метиҳануд, ин маош $12338 аст, чӣ хеле ки худашон муайян кардаги ҳастанд дар вебсайти сафорат ва инчунин ҳангоме ки занг мезанен, онҳо ҳам ҳамин маблаға барои шумо муайян карда мефаҳмонанд. ин ҳам як намуна ва акс аз маблағе ки пардохт мекунанд барои шахси коргар. барои тақдим кардан ба ин вазифа дар рақамҳои сафоратхона ё занг мезанен ки рақамош инаи ҳаст, ё ин ки дар электрони пошташон эмейл мекунен. ва дигар боқӣ зиндаву саломат монед.